ҷасорате доред? он чизеро ки дар хаёлатон тасаввур мекунед дар ҳаёт табдил диҳед, ё ин ки шумо хаёлкунон мемиред дур аз орзуҳоятон дар канори ҳаёт. якҷо аз зери сарлавҳаи ман метавонистам, ман мехостам ва бояд чунин мешуд. ҷасорате доред. шумо бояд ҷасур бошед барои муваффақият русоиб шудан. хеле осон аст номуваффақ будан. номуваффақон ҳамеша дар дигарон ҳамдардиро меҷӯянд, аммо муваффақият бошад боиси нафрат мегардад. агар шумо намехоҳед ки нишонае гузоред баъд аз худатон, пас монанди ҳама оддӣ ва пайрави дигарон бошед. агар ки ба шумо ақидаҳои дигарон муҳимтар бошад, пас ҳама чизҳои беҳамтое ки ба шумо худо додааст нест кунед. мисли дигарон бош, ба мисли дигарон либос пӯш, ба мисли дигарон роҳ рав, ба мисли дигарон рафтор кун. ба ҷое рав ки онҳо мераванд, бигир он чизеро ки онҳо мегиранд, бикун он кореро ки онҳо мекунанд. вақте ки шумо ягонагии худро гум мекунед, ба шумо дигар далерӣ лозим намешавад, зеро барои фарқ кардан аз дигарон ҷасорат лозим аст. ҷасорат лозим аст барои рафтан ба он ҷое ки ҳеҷ гоҳ нарафта будӣ. барои баъзеҳоятон ҷасорат лозим аст, барои ба ин ҷо омадан ҷасорат лозим аст, барои машрубот нанӯшидан, барои муваффақ шудан ҷасорат лозим аст, барои ғолиб шудан ҷасорат лозим аст. одамон дар бораи онҳое ки ҳама вақт ноком мешаванд гап намезананд. танҳо онҳо дар ҳолате барои шумо гап мезананд ки муваффақ мешавед. агар ки шумо ҷасорат дошта бошед, ҳамаи зарбаҳое ки ҳаёт ба шумо мезанад бардошт кунед, шуморо маҷбур созад ки ба ҷои худатон сухан гӯед ва бигӯед ки ман барои таслим шудан хело дур рафтам. бале, дар ҳақиқатан бигӯед ки ман барои таслим шудам хело дур рафтам. чунин ҷасорати кофӣ доред? ба мо ҷасорат лозим аст барои ғайриоддӣ будан. ба мо ҷасорат лозим аст барои хиратманд будан. ба мо ҷасорат лозим аст барои сарватманд шудан. ба мо ҷасорат лозим аст барои тарбия гирифтан. ба мо ҷасорат лозим аст барои доно шудан. зеро вақте ки шумо нолиш мекунед, ой, намедонам ки оё ин ба ман лозим аст ё не. ҷасорат лозим аст ва ман танҳо таваҷҷӯҳ дорам дар ин ҷомеаи заиф, оддӣ ва но чизе ки мо имрӯз зиндагӣ мекунем. дар ин ҷаҳон шумо ворид шудед. ҳадди аққал касе боқӣ мондааст ки ҷасорате дошта бошад. ҷасорате дошта бошад ки бигӯяд чизеро ки ман аз сар гузаронидам ва он гузаштагон падару модар ва аҷдодони мон аз сар гузарониданд. бигӯяд мо ҳамаи инро аз сар гузаронидаем, на барои оне ки дуюмдараҷа бошем. ман ҷасорат дорам барои амалӣ сохтани орзуҳои худ. касе, ҳадди аққал касе боқӣ мондааст дорои чунин ҷасорат.